салом ба дӯстдорони варзиши рақами 1 сайёра майдонҳои футбол рӯз то рӯз гармтар мешаванд ва мо тариқи барномаи футбол ньюз ин оташро фурӯзонтар хоҳем кард. моро пайгирӣ кунед. бозингари дастаи Вильяреал Ереми Пино дар Ла Лига рекордеро шикаст дод ки 75 сол касе онро шикаста натавонист. во бача, ин чӣ рекорде будааст ки Роналдо ва Месси аз он дар ғафлат мондаанд? дар бозии дастаҳои Вильяреал ва Испаньол ки бо ҳисоби бузурги 5-1 Вильяреал ғалаба кард, Пино дар ин бозӣ покер кард ва танҳо дар қисми аввал тавонист ки бо 3 гол хетрик анҷом диҳад. бо ин нишондод ӯ ҷавонтарин футболбози Ла Лига гардид ки дар 19-солагӣ дар қисми аввал хетрик анҷом медиҳад ва дар тамоми даври арзи ҳастӣ вуҷуд доштани Ла Лига ҳеҷ бозингаре дар чунин сину сол дар қисми аввали бозӣ ғайри як нафар хетрик анҷом надода буд. бо ин ӯ рекорди 75-солаи чемпионатро шикаст ки ин рекорд ба собиқ футболбози дастаи Атлетико Адриан Эскудеро тааллуқ дошт. Эскудеро 75 сол пеш дар ин мусобиқа дар қисми аввали бозӣ хетрик карда буд. Эскудеро соли 1947 дар синни 19-солагиву 157-ум рӯзи зиндагиаш дар қисми аввал хетрик анҷом додааст. Пино дар қисми дуюми бозӣ боз як голи дигар ҳам зад ки покерро ба номаш муҳр заданд. нашавад ки Пино овозаву дарвозааш аз Мбаппеву Ҳоланд ҳам боло равад. шумо аҳамият додед ки ҷомеаи ҷаҳонии футбол бо сари мавзӯи баҳсбарангези туби тиллоӣ бармегарданд. собиқ президенти фифа Мишел Платини ин мавзӯъро бори дуюм кушода кард. ӯ чанде пеш дар саҳифаи худ навишт ки Месси ноадолатона туби тиллоӣ гирифт. ки чемпионати Аврупо ва Лигаи чемпионҳоро соҳиб шуд? албатта ки Жоржиньо, навиштааст Платини. баъди навиштаи Платини сару садоҳо боз оиди ин мавзӯъ дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд шуд ва кор то ҷое расид ки боз ҳарифи асосии Месси барои ин ҷоиза дар мавсими гузашта Роберт Левандовски баҳри хомӯш намудани оташи баҳси мазкур ба муҳокима пардозад. ӯ гуфтааст ки вақте дар ин ҷоиза ба Месси бой медиҳиву дуюм одам мешавӣ, ин худ дастоварди бузург аст. агар ки маро бо Месси муқоиса мекунанд, ин маънои онро дорад ки ман мавсими гузашта хуб бозӣ кардам, навиштааст Роберт Левандовски. ҳой мардум, оби рехтаро бардошта намешавад. ту балакай болои мизи Лионел Месси хоб аст. ягона роҳ ҳамин аст ки хонаи Месси даромада 3 туби тиллоиашро медӯзӣ, баъд аз Роналду 1 туби тиллоӣ кам мешавад. ашкҳои футболбози украинии дастаи Манчестер Сити дар бозӣ муқобили Эвертон дар доираи даври 27-уми рақобатҳои чемпионати Англия. футболбозони шаҳрӣ ҳамдастаи худро арзанда дастгирӣ карданд ва кулли футболбозону мухлисон ба сифати ҳамдилӣ ва хомӯш шудани оташи ҷанг бо шиори «Нест бо ҷанг» рӯи майдон баромаданд. футболбозон ҳамчунин болои шонаҳои худ парчами Украинаро гузоштанд ва аз зид будани худ нисбати ҷанг дарак доданд. ёдовар мешавем ки ҳимоятгари украинии дастаи Эвертон Виталий Миколенко ва ҳимоятгари тими Манчестер Сити Александр Зинченко дар ҳайати захиравӣ қарор доштанд ва аз ин дастгирии ҳамдастаҳошон ашк мерехтанд ки тавассути навори телевизионӣ нишон дода шуд. Сити дар ин давр Эвертонро бо мушкилиҳои зиёд бо ҳисоби 1-0 шикаст дод ва мавқеи худро дар ҷадвал бо 6 холи зиёд аз Ливерпул боз ҳам мустаҳкам намуд. шумо боварӣ доред ки Ливерпул то даври охир метавонад ҷои Ситиро бигирад? ман ба Юрген Клоп боварӣ дорам, вале вақте гап сари Гвардиола меравад, Клоп чӣ хеле ки дар назарам дуюмдараҷа метобад. Хави Эрнандес сармураббии дастаи Барселона дар ҳайкали Диего Марадона камбудӣ ёфт ва онро барои ислоҳ маслиҳат дод. гап сари бозии дастаҳои Барселона ва Наполи дар марҳилаи гузаришии Лигаи Аврупо меравад ки Барса бо ҳисоби калони 4-2 Наполиро шикаст дода буд. дохили долони дастаи Наполи Хави Эрнандес вақте ҷониби майдон мерафт, ҳайкали Марадонаро мушоҳида кард. бояд ёдовар шавем ки Марадона дар ин даста ҳамчун бозингари дастон бонгу ном баровардааст. дар ин баробар
бовар аргентинӣ ҳамчунин шарафи дастаи барселонаро низ замоне ҳимоя карда буд. хави вақте назди ҳайкали ӯ расид, ҷониби мутасаддиёни дастаи наполи рӯй гардонду иштибоҳи ҳайкалтарошонро ба онҳо фаҳмонид. ӯ ҳамин қадар гуфт ки ҳайкали Марадонаро хеле олӣ сохтаанд, вале тӯбро болои зонуи росташ гузоштаанд ки ин ғайри мантиқ аст. Марадона дар футбол бо пои чапаш бозӣ мекард, гуфтааст Хави Эрнандес нисбати ҳайкали Марадона ки дар дохили долони майдони Неапол сохта шудааст. хави на танҳо дар ин бозӣ камбудии ҳайкали Марадонаро ёфт, балки камбудии дастаи Наполиро ҳам ҳис кард ва баъдан шогирдонаш 4 гол ба дарвозаи ҳайкалдорон ворид сохт. дар Испания ҳам гапу калочаҳо хеле зиёд аст. ҳарчанд Реал то равзанаи трансферии зимистона барои худ ягон рақиби арзанда надошт, вале баъди трансферҳои зимистона Барселона ҳамакнун муқобили ӯ камар мебандад. чӣ хеле ки дилам мегӯяд дар Эл Классикои навбатӣ Реал шикаст мехӯрад. Реал Мадрид дар муқобили дастаи дигари мадридӣ Райо Валикано ба буҳрони голзанӣ дучор гардид ва Карим Бензема баъди баргашташ аз осеб боз ба ҷони Реал Мадрид нерӯи нав зам мекунад. голи ҳамлагари фаронсавии тими Реал Мадрид Карим Бензема ба дастааш дар бархурд бо Райо Валикано дар мусобиқоти қаҳрамонии Испания пирӯзӣ овард. ин аллакай бори шашум дар мавсими имсола буд ки Бензема на танҳо гол зад, балки ба дастаи худ пирӯзӣ овард. аз рӯи ин нишондод ҳамлагари фаронсавӣ аз Мемфис Депай бо 5 голи пирӯзӣ барои Барселона замонҳои таҳти раҳбарии Куман, Микел Оязабал аз Реал Сосейдад ва ҳамдастаи Бензема Винисиус Ҷуниор пеш гузашт. ҳоло Карим бо 19 гол дар садри рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Испания қарор дорад. ҳоҷӣ шояд ин мавсим тӯби тиллоӣ гирад, вале инаш аз ПСЖ Месси вобастагии калон дорад. боз як футболбози дигари тоҷик ба чемпионатҳои хориҷӣ рафт. гап сари ҳимоятгари машҳури бошгоҳи футболии Истиқлоли шаҳри Душанбе ва тими миллии Тоҷикистон Зоир Ҷурабоев меравад ки дирӯз дар шабакаҳои маҷозии Тоҷикистон мавриди таҳсин ва муҳокимаи зиёд қарор гирифт. футболбоз дар саҳифаи инстаграми худ аз ин гузариш дарак дод ва бояд бигӯем ки ӯ ба бошгоҳи Сурхони Суперлигаи Ӯзбекистон гузариш намуд. Сурхони як дастаи миёнаҳоли Суперлигаи Ӯзбекистон ба шумор меравад ки соли гузашта дар чемпионати Ӯзбекистон дар миёни 14 даста мавқеи даҳумро касб карда буд ва имсол тибқи иттилои мӯътамад ба анҷом додани чанд трансфери муваффақ мехоҳад барои садри аввали ҷадвали мусобиқа мубориза барад. футболбоз аллакай бо дастаи собиқи худ ва мухлисонаш хайрухуш карда дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст: беҳтарин давраи касбии ман, ташаккур барои ҳама. мо ҳам умед мебандем ки бачаҳои мо бонгу номи кишварро дар чемпионатҳои хориҷ арзанда боло мебаранд. гапзани футбол аз ин варзиш канор рафтанӣ нест. гап сари Златан Ибрагимович меравад ки дар охирин мусоҳибааш аз боқӣ монданаш барои чанд соли дигар дар футбол дарак дод. ӯ гуфтааст ки ояндаи ман ва дунёи ман футбол аст. мутаассифам ки ҳоло ҳунарнамоӣ карда наметавонам ва ин маро озурдахотир кардааст ва ин ҳам дар ҳолест ки дастаи мо беҳтарин мавсимро паси сар мекунад. аз рӯзе ки ман ба Италия омадам, Милан дастаи барои Скудетто мубориз шуд ва чизи асосие ки ҳоло ба мо намерасад ин ҷоиза аст. мо болои ин масъала кор мекунем ва ман то ҷоиза нагирам футболро бас нахоҳам кард, гуфтааст Златан Ибрагимович. Милан дастаи хуб асту, вале Златан ҳозираш ба фақат даҳон дорад. Тамом. Ба ҳамин тамом. То дидори навбатӣ. хайр.